امروز 16 مارت است و شما برنامه خبری رادیو озодӣ رو тамошо دارید. من شالوگل خوجه هستم. سلام. نخست سرخط مبزهای روز. در کرسی زیاد نشینید. آژانسی زیدی коррупсия میگوید مقامدارانی که سالهای زیاد در یک وظیفه کار میکنند سبب فساد میشوند. تجاوز بود یا نبود، در قزاقستان ماجرای آزار جنسی پسری 7 ساله باعث برکناری چند مامور میلیسا و کارمندان اداره معارف شد. و همه در بزکشی، човандозони тоҷик дар ноҳияи ҳисор ковбойҳои амрикоиро дар ҳайрат оварданд. бозингарони шумо аспдозони моҳиранд. тамошои бозӣ хеле ҳаяҷоновар аст. аспҳо бузурганд ва шумораи бозингарон ҳам бениҳоят зиёд аст. маҷлиси вакилони мардумии шаҳри душанбе ваколати субҳон сафиаллоев раҳбари коммунистҳои пойтахтро пеш аз муҳлат қатъ намуд. қаблан маъмурони оҷонсии зидди фасод сафиаллоевро ба қаллобӣ муттаҳам намуданд. мақомоти оҷонсӣ гуфтанд ки ӯ худро мушовири асадулло раҳмон ёрдамчии президенти тоҷикистон муаррифӣ карда аз корхонаи 12 000 сомонӣ гирифтааст. субҳон сафиаллоев аз коммунистҳои фаъол буд ва дар чанд соли ахир раҳбарии ин ҳизбро дар шаҳри душанбе бар дӯш дошт. ҳамчунин дар чанд даври фаъолияти маҷлиси вакилони шаҳри душанбе ба намояндагӣ аз ҳизби коммунист вакил интихоб шудааст. зимнан оҷонсии зидди фасод рӯзи гузашта натиҷаи назарсанҷиеро нашр кард ки дар он сокинони тоҷикистон роҳҳои коҳиши коррупсия дар кишварро барои мақомот пешниҳод карданд. онҳо аз ҷумла гуфтанд ки барои коҳиши сатҳи коррупсия бояд адолати иҷтимоӣ дар кишвар таъмин гардида маоши кормандони бахшҳои мухталиф боло бурда шавад то онҳо муҳтоҷи шахсони дигар набошанд. оҷонсӣ дар навбати худ хулоса кардааст ки фаъолияти тӯлонии мансабдорон дар як вазифа ба фасодкорӣ роҳ мекушояд. абдулло ашуров гузориш медиҳад. оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия бо анҷоми як пажӯҳиш мегӯяд дар тоҷикистон наздики 500 мақомдор беш аз 5 сол ва то 15 сол дар як мақом фаъолият доранд. ба қавли масъулини ин оҷонсӣ мансабдорон бояд ҳар 5 сол ба дигар мақом гузаронида мешуданд. ин ниҳод солҳои тӯлонӣ дар як вазифа кор карданро аз омилҳои фасод дар тоҷикистон ном мебарад. гузориш дар ҳоле нашр мешавад ки раиси ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон 25 сол раҳбарии тоҷикистонро бар дӯш дорад ва маҳмадсаид убайдуллоев аз соли 2000 ба ин су раиси маҷлиси миллӣ аст. аммо оҷонсии зидди фасод мегӯяд пажӯҳиши онҳо ба мансабдорони арсаи сиёсӣ дахл надорад. ҳудуди 500 мақомдори тоҷик дар ҳоле солҳои тӯлонӣ дар як мақом боқӣ мондаанд ки ҳамасола тағйироти кадрӣ дар тоҷикистон мавриди интиқоди коршиносон қарор мегирад. таҳлилгарон мегӯянд таъину барканории вазиру раисони идораҳои давлатӣ дар тоҷикистон дар атрофи як гурӯҳи маҳдуди мансабдорон сурат мегирад. дар саҳифаҳои матбуоти маҳаллӣ дар тоҷикистон аз ин падида чун ҷоивазкунии кадрҳо ё рокировка ном мебаранд. тоҷикистон дар шохиси ришвахории созмони шаффофияти байналмилал ё Transparency International дар мақоми 152 ва дар яке аз зинаҳои поёнӣ қарор дорад. ба гуфтаи масъулони ин созмон далелҳо нишон медиҳанд ки ришвахорӣ дар тоҷикистон васеъ паҳн шудааст ва дар тамоми сатҳҳои ҷомеа вуҷуд дорад. рӯ меорем ба мавзӯи дигар. дар қазоқистон ҷанҷол сари қазияи таҷовузи эҳтимолии як писари 7 сола идома дорад. биби писарак мегӯяд бо вуҷуди он ки борҳо ба мақомот аз озор дидани набераш муроҷиат кард, аммо ба ӯ гуфтанд кӯдак таҷовуз нашудааст ва иддаои ӯ асос надорад. баъди ба матбуот ёфтани хабар ҳоло мақомоти баландпоя ҳам аз паси таҳқиқи дурусти қазия шудаанд. тоири сафар дар ин бора мегӯяд. ҷанҷоли таҷовузи кӯдаки 7 сола дар қазоқистон бузургтар мешавад. рӯзи 15 март ин кӯдакро барои ташхиси иловагӣ ба остона оварданд. ҳомиёни кӯдак гуфтанд ӯ ва бибиашро ки бо ҳадафи ташхиси тиббии мустақил ба алмато меомаданд, маъмурони милиса аз қатор фароварда ба идораи милиса оварданд, вале мақомот иддаоро рад карданд. бо иҷозаи бибиаш мо ӯро ба шӯъбаи умури дохилӣ овардем. қазияи таҷовузи эҳтимолии кӯдаки 7 сола сабаби барканории чанд маъмури милиса ва кормандони идораи маориф шуд. дар як ҷаласаи ҳукумати вилояти қазоқистони ҷанубӣ жансеид туймибоев раиси вилоят эътироф кард қазияро мақомоти ноҳияи сариоғоҷ дуруст тафтиш накардаанд. ҳангоми ташхис идораи маорифи ноҳия ва шӯъбаи умури дохилӣ ба хато роҳ доданд. мо маълум кардем ки кор мувофиқи қонун сурат нагирифтааст.
дар шикамам ба рӯям ва ба сарам заданд, либосамро кашиданд. ба қавли кӯдак, муассилини мактаби деҳа ӯро аз моҳи сентябр озор медоданд. бибияш Шарифа Ботирбекова мегӯяд ба мақомот муроҷиат кард, вале гуфтанд кӯдак таҷовуз нашудааст. волидони ноболиғи чанд 14 солаи муттаҳам ба кӯдакозорӣ ин иддаоро рад мекунанд. тафтиши қазия идома дорад. бармегардем ба тоҷикистон. ҳамагӣ баъд аз 5 рӯзи дигар дар тоҷикистон наврӯзро таҷлил мекунанд, аммо омодагӣ ба ин ҷашн ҳанӯз аз чанд ҳафта пеш оғоз шуда буд. дар чандин гӯшаву канори тоҷикистон мусобиқаҳои бузкашӣ ташкил гардиданд. дар ин нави варзиш човандозон маҳорат ва рақобатпазирии худро ба намоиш мегузоранд. вале бузкашии имсола дар ноҳияи сор каме фарқ дошт, зеро бо ширкати Ковбойҳои амрикоӣ ҷараён гирифт. ҳамкорони мо аз настоящее время рафти бозӣ ва таъссуроти меҳмонони хориҷиро сабт карданд. дар остонаи ҷашни наврӯз дар баъзе аз минтақаҳои тоҷикистон пойгаи бузкаширо ташкил мекунанд. ин сабқатҳо дар рӯзҳои мухталиф баргузор мешаванд, то ки човандозҳо тавонанд барои иштирок дар ин маросим аз як ноҳия ба ноҳияи дигар бираванд. барои ташкили бузкашӣ шароити махсус зарур нест, танҳо майдони васеъ кофист. ғолиби сабқат маъмулан асп ё чорвои дигари хонагиро тӯҳфа мегирад. тамоми ҳами тоҷикистон биз мекашем. ман аз синди 17 солагим човандозум биз мекашем ака. худум дорум 4 та аст дорум. ҳар хел и аспо нах надорам. мегирем ай гудакиш калон мекунем, тайёр мекунем барои инми спорти бузкашӣ. дар бузкашӣ човандозон иҷоза надоранд ки бузро аз зини асп боло бардоранд ва барои гирифтани лоша аз рақиб ба дасту панҷаи вай қамчин бизананд. аввал бузкашиҳои майда ташкил мекунем, аспоя тайёр мекунем, баъд дар бузкашиҳои калон медуранем. чӣ хеле кӯдака дар зал сухваткои сабук ба устоста ҳами аспам ҳами хеле. барои ширкат дар мусобиқа шумораи човандозон маҳдуд нест. одатан дар сабқат аз 10 то 100 нафар иштирок мекунанд. човандозон барои аз дасти ҳариф гирифтану ба ҷои таъиншуда расондани буз ё гӯсолаи сарбурида рақобат мекунанд ва нафаре пирӯз мешавад ки аз миёни издиҳоми бузурги човандозон бузро бигирад ва онро ба марра бирасонад. шумораи зиёди човандозон ҳангоми бозӣ кӯлоҳи қадимии танкистҳоро мепӯшанд. либос ҳамин основной ҳамин музаву ҳамин шлемафон дигаш мишидан мегирам. ҷома мепӯшанд. хеле ҷома мепӯшанд. ҷома дар намеёвӣ барои защита нағзай. шумо намепӯшед? махам пеш мепӯшидем, ози бо майкаҳои ғавс мепӯшем. имсол барои тамошои яке аз бозиҳои бузкашӣ аз амрико ковбойҳо омаданд. барои онҳо ҷолиб буд бубинанд ки бо аспдавонҳои тоҷик чӣ умумият доранд. бозингарони шумо аспдозони моҳиранд. тамошои бозӣ хеле ҳаяҷоновар аст. аспҳо бузурганд ва шумораи бозингарон ҳам бениҳоят зиёд аст. ковбойҳои амрикоӣ ба ҳамтоёни тоҷикашон маҳорати истифодаи ласо ё ресмон ва бозиҳоеро нишон доданд ки дар амрико тавассути асп иҷро мешаванд. чанд оҳангеро бо усули кантри низ хонданд. бузкашӣ аз даврони қадим миёни мардум маъруф аст ва то ҳанӯз маҳбубияти худро ҳифз кардааст. бархеҳо ҳатто аспу човандозони дӯстдоштаи худро доранд ки ба хотири дидани бозии онҳо аз як гӯшаи тоҷикистон ба гӯшаи дигар худро мерасонанд. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Каромат Шарипов, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон ки 3 моҳи пеш аз Русия эхроҷ шуда буд, дар интизори қарори додгоҳи қонунии асосии Тоҷикистон аст. ин додгоҳ ҳафтаи оянда бояд рӯшан кунад ки Каромат Шарипов шаҳрвандии Тоҷикистонро дорад ё не. Шарипов имрӯз дар суҳбат бо Мирзонаби Холиқзода гуфт ки ба адолат дар ин кишвар бовар надорад ва мехоҳад бо кӯмаки кишварҳои хориҷӣ ба Русия баргардад. пас аз фаромодан дар фурудгоҳ ман худ дар ҳайрат будам ки ман ба кӣ лозим мешавам. зиёда аз 1 миллион тоҷик худ бесоӣ партофта шудааст. онҳо дар кофтукоби ҷори коранд, дар зиндагӣ ҳастанд. ки онҳоро нон метиҳад? ман шахсе ки омадам оварда партофтам яке фурӯхтам давлати рус ба давлати Тоҷикистон, бекор, беҷои хоб. ман навиштадам, ба ман ҷавоб диҳед, абаснават кунед. аз куҷо ин справка пайдо шуд? киҳо буданд ҳавасманди ин рӯзи вазбин? баъдтар ман гирифтам аз вазорати дохилии Тоҷикистон мактуб ки ман шаҳрвандӣ дорам. майлаш шаҳрвандӣ кани нусхаи паспорт, кани форма яки Каромат Шарипов аз соли 80 ки ман
баромада рафтагиам ва нест, вуҷудият надорад. حالی شما از سود انسانی چی انتظار دارید؟ فکر میکنید که جوابی که خودتون انتظار دارید؟ در هر دو حالتم برای من برد است. هم در حالت انتخاب نمودن که من شهروندم برای من برد است. چونکه شکستن قانون از طرف سودی بالایی این نداشتن استقلالی تاجیکستان است. حالی اکنون که شما حالی برگردیم به اون صحبت اولیمون که شما به سود انسانی مراجعه کردید، یعنی این معنی آن را دارد که دیگر شما از مقامات مسئول داخل که به شما اون پاسخ لازمی که میدادن دریافت نکرده. اکنون سود انسانی این مراجعه شما رو میتوند حل کنه؟ چون اونم که حتما به این مقامات مراجعه میکنن که آنها هم وزارت مدافعه، هم وزارت داخلی تاجیکستان، هم وزارت کارهای خارجی را من تکلیف نمیدم. چون که در خارجه بودن من، جوابگری من وزارت کارهای خارجی تاجیکستان با عهده خود گرفت. آنها امضا کرد. از چی لازم داشتن کرامت شریف در تاجیکستان و کیان آوردن و به کدام مقصد آورد؟ امروز در تاجیکستان ادوکات وجود ندارد. آنها هستند. آنها در ترسند. کاری شما کرامت و کاری سیاسی است. این را ما نمیتونیم برده پیش. شما وکیل مدافع داشتید در این مدتی که با من با چندین وکیلان مصاحبه شدم. آنها دست کشیدن. و امروز هست تو دستکشی که وقتی میروند با سببهاشون آوردن که چندین ادوکات ها بودن خواستن تاجیک را محافظت کنند. دیگر ملت‌های تاجیکستان بودن آنها در زندان نشستند. شکل پورا این صحبت را میتوانید در سامانه ما www.ozodi.org و ozodi ویدیو یوتیوب پیدا کنید. ما برنامه ادامه میدیم. گروهی از مهاجران تاجیک میگویند بیشتر از 3 روز از درو به سوی روسیه در قرقیزستان درماندند. یکی از این مهاجران ویدیویی را از ولایت بودکند به رادیو آزادی فرستاد که نشان میدهد دهها مهاجر تاجیک زیر باران ایستاده‌اند و یا در اتاق‌های تنگ نشسته و شکایت میکنند. айра усу бо як кафе дига ҳам қайдига тоҷика ина ҳама ба проблема сумошун тамом шудагиай сеюм сутка нони хӯрданӣ надорад. این شکایت امامعلی ساکن خوجند است که با صدها نفر در قرقیزستان درمانده است. امامعلی ویدیو را از ولایت بودکند فرستاد. او و همراهانش میگویند 3 روز است که عقبه ولایت جلال آباد بسته است. سیوم روزای ای ترما گشودن پول مول مردم تمام شدگی. مقامات قرقیزستان میگویند در واقع عقبه ولایت جلال آباد را بنابر خطری ترما بستند. امامعلی شرایط داخل ماشینی را نشان داد که مهاجران را از قرقیزستان به قزاقستان میرساند. از بس که سفر با نقلیات زمینی به روسیه ارزان است، صدها مهاجر تاجیک اول از خوجند به قرقیزستان میروند و سپس راهشان را ادامه میدهند. یک مهاجر برای رفتن از تاجیکستان به روسیه با ماشین و اتوبوس بیش از $100 خرج میکند. نه تنها مهاجران تاجیک بلکه صدها مهاجر ازبک و قرقیز با اتوبوس به روسیه سفر میکنند و حالتهای زیادی هلاکت آنها در صدمه‌های نقلیاتی به مشاهده رسیده است. ماهی ینور در نتیجه آتش گرفتن یک اتوبوس مسافربر در قزاقستان 52 مهاجر ازبک هلاک شد. روی ماشینگردی تاجیکستان روسیه از قلمروی قرقیزستان و قزاقستان میگذرد. یک مسیر معمولی حرکت مهاجران تاجیک میباشد. از این راه آنها استفاده میکنند که برای پرداخت خرج بلیط هواپیما و قطار امکان مالی ندارند، ولی بسیار حالتهای شده است که با سبب رعایت نکردن معیارهای بی‌خطری و از تشخیص تکنیکی نگذاشتن مسافربرها فاجعه سر میزند. در همین حال شرکت هواپیمایی اورالسکیه авиалинии нархи чиптоваиш ро аз шаҳрҳои Москав ва Санкт-Петербург ба Тоҷикистон то 55% арзон кардааст. Марина Карпенко, сухангӯи ин ширкат, дар суҳбат бо радио Озодӣ гуфт айни замон арзонтарин чипта дар масири Москав-Хуҷанд аст ки мусофирон аз 4 то 4200 рубли русӣ метавонанд ин чиптаро харидорӣ кунанд. Аммо Карпенко гуфт ҳанӯз маълум нест ин нархҳо то кай арзон боқӣ мемонанд. Зимнан 4 рӯзи қабл ҷониби Тоҷикистон ба як парвози ин ширкат дар масири Нави Перм Душанбе иҷозат надод ва ин парвоз лағв шуд. Вале ба гуфтаи Карпенко парвозҳои ширкат дар масирҳои маъмулӣ қаблан тасдиқ шуда тибқи реҷаи маъмулӣ анҷом дода мешавад. ташаккур барои ҳамроҳӣ ва шуморо дар ҳафтаи нав мунтазирем.